Салому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Ина баҳри шумо ба худо баҳролана ба ҳами гармӣ вела қати мо бозори Нехӣ омадагием. Баҳри шумо ҳами чизоро ба навор гирифтем, пешкаш шумо мекунем иншоаллоҳ. Шумо фақат дастгирӣ кунед, ҳами лайка бижикед, видеоро поделиться кунед, дар канали мо подписаться кунед ва чӣ хатогии мо дошта бошем, ҳатман дар комментария хатогиро бигӯед бародаро. Ҳамаш баҳри шумо ғай. Мо ҳама чиза ба навор гирифтем, ҳатман видеоро то охир тамошо кунед. Фақат ҳам лайк абҷиқе бародаро, чӣ хатогӣ дорем ҳатман бигӯед. Худованд нигаҳбонтон бошад, видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Дӯстони азиз, сарпарасти видеороликҳои канали мо компанияи Софсавдо мебошад, ки дар он ҷо шумо метавонед доруҳои гиёҳӣ барои рехтани мӯи сар, ришро ғафз кардан, сафедии пӯсти бадан, худро фарбе ё хароб кардан ва дигар бемориҳое, ки дар рӯи экран мебинед. Барои дастрасӣ кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Доставка дар Москва ва Санкт-Петербург дар муддати 1 соат ва ба дигар шаҳрҳои Россия дар муддати 3 ё 4 рӯз. Софсавдо ба ҳама дард даво. Бо болонгиҳо чанда чанда накаҷон? О, 6 ба 4 чанд метра? 6 метра ё? 6 метра. 6 метра. Нархи чандия? 15 сомон. Нархи 15 сомон мешавад. Профил 6 метра. 4 ба 6 ё? 4 ба 6. Ина ин турбакҳои чоркунҷакҳо чандия? 1.5 ба 1.5, 6 метра, донаш 25. Донаш 25 сом. 1.5 ба 1.5 ё? 1.5. Ёран ямон ё? Ёр. Ҳамаш ямон. Ёран профил ам яган. И тангиёши ёш размераш чандан? Ё, 8 ба 4. Ё 8 ба 4. Ё чандия? Метраш 20 сом. Метраш 20 сомон. Метраш 20 сомон мега. Он 6 метра ани ё? Ёши? И 6 ба 4 метраш 24 сом. 6 ба 4 метраш 24 сом бародаро. Ё чи? Ина и турба. Ба то. И турба 25. 25 чанд сом? Метраш 20 сом. Метри ҳай турбаи 25 метри 20 сом бародаро. И майдакши? И турбаи 15. Турбаи 15 метриш 10 сом. Ира нема ё и дигар? И ҳамва. Ҳамваишан ё? Ду ба чор аст, ду ба ду аст. Ё ҳамаш ҳамва не? Ё ҳамаш ҳамва. И турба чанд буша? Турбаи гулдухтагӣ. Метри 16 сом. Метри 16 сом. Ё чанда чанда? Ду да чор. Ду да чор, чанд сом метраш? 10 сом. Метраш 10 сомон мега, ду да чор. И чи? 8 ба 4 ям метри 9. 8 ба 4 ям оя? 15 сом метраш. 15 сом. Метраш я? Метраш 15. Ё чи? 6 ба 4 метраш 30 сом. 6 ба 4 метраш 30 сом бародаро. Ям я? 8 ба 8. Ё чанд ян? 12 сом, ду ба 4. Ду ба 4, 12 сом метраш. Ду ба ду. Майда хуши? Ду ба ду метраш 10. Ду ба ду метраш 10 сом. Ай амоя боши меои дигар. Амоя, амоя. Не, чоркунҷакҳо чанданд? 4 да 4, 7 ба 7 ё? Чанд сом метраш? Метри 35 сом. 35 сомон мега. И як да ду ё? Ду дар як. Ду дар як. И чандай? Донаш 25. Донаш 25 сом. Ин 4 ба 4. Ин 4 ба 4. Ин турбои калон чанд яна метари? Бародаро мепурсанд 10 ба 10 чанда метраш? 55 сом. 10 ба 10 метраш 55 сом барои дарвозаи калон бародаро. Ёши? 8 ба 8 сантиметр дувоним. 8 ба 8 чанд сом метраш? Метраш 60. 60 сом метраш. Ин профилҳои майда чанданд? Ё 10 сом, 2 ба 4. 2 ба 4 10 сом. Дигар чанд? Дигар шамо. Ина бародаро дар бозори Нехӣ нарх наво. Касоне ки дар коре занг занед, иншоаллоҳ савдо мешаванд. Рақамҳои телефон чанданд? 931 931 17 77 77 78 78. Занг занед, аз номи канали мо салом расонед, иншоаллоҳ бо савдо мешавад. На бародаро дар бозори Нехӣ эми зардаш нархи чандай? 2700 чанда чанда? 4 да 2 70. 4 да 2 70 чанд гуфтӣ? 2700 сомон бародаро. И майдаши? Чандай? 3 метра 1900. 3 метра 1900 сом бародаро, бо савдо мешавад. Ай 1900. И калонуши? Ина сиёҳ. Ҷои пулгириш ҳам 2,5 ҳазор. Ҷои пулгириш ҳам 2,5 ҳазор, бародаро. Ус зарби калон лапсакаш мо вайтара. Ина и чанда? Чанда? 3,5 ҳазор. Ида чанда чанда? 3,5 дар 2,5 размер шавад. А, 3,5 дар 2,5 размер шавад. Нархи чанда? 2,400 мега, бародаро. Нархша. Ҳам номро телефон чанда? 931 21 21 50. Занг занед, ба савдо мешавад. Бародаро, турбои калон. И турбо чанда чанда, ака? Турбо. Турбо хай 100 сомон донаш. 6 метра, ана? 6 метра. Иё чи, ака? Иё чандия? 70, 80, 90, 100, ҳар хела. Ия ҳамвай ё дигар? Ишани ҳамвай. И шастмай? Майдош метри шастмай, калношай. Калноши? Метриш 150 сомай кално, бародаро. И арматуро чанда кан? Ё 14 ҳан. И 14 метр чандай? Метраш? Не, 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 дона, кайда метр намешавад. А, ида метр донаша ё? Донаша 30 сомон мега. 14. И дигари чи, яка? Чанда кай? Ира я метрш 15, чанда кай? 20. 20 кай, бародаро. Метрш 15 сомон кално. И майдо донакия ё? Ё чанда донаш? 20 сум? Ира донаш 20 сум. Донаш 20. Ира донаш чанда? 40 сум? Иша донаш 40 сум. Барои гулдозия метраш 40 сум, бародаро. Донаш. Донаш 40 сум. Иши, ака? Ака оҷи, иши? Ира я донаш 50 сум. Донаш 50. Ё чанда кан? 45 сум я донаш? Я донаш. Има чанда кай? Чанда кай? 14 чанда? 16. 16. И фирмо фирмо 6 метраш 100 сум, яха? Фирмо 100 сомон 6 метраш. Арматураш 14 ҳай ё? 12 ҳай арматураш, арматураш 12 ҳай. 4 метраш 70 сум, 6 метраш 100 сум. Ҳам номра телефон ту чанда, нака? Билу фарқ надорам. 93 452 00 45. Ина, бародаро, занг занед, любой хел иншоалло скидкатун мекунанд. Ина, бародаро, нарх навои турба. Ё чандиян? Чанда кан? 150, 150 акай, метраш 45 сомона, бародаро. Иши? Сада чанд сум метр? 14 сум метр шавад. Ё чи? Ана ё 18 сум. Иёш ё и? Ё турецкий. Турецкий чандан метр? И 18 сум метр. Метр 18 сум. Чанда кай? Сада. Амина сада кай ё? Сада кай 18 сум метраш. И майдоши? Ё 8 сум, и 4 сум. И 4 сум, и 8 сум. И чанда кай? И 32. И 32, и чи? И 20 кай. И 20 кай. Ё бара Ё чи? Ё 51. 51. Ё метр Ё 7 сум. 7 сум метраш. Ё чи? И сада кай. Иам сада. Ина, бародаро, нархи турба. Ё чи? И 16 сум. И 16 сум ғафстара, я? И бориктаракай? И 12 сум. И 12 сум. Ишам 12. Ё 12 сум. Ё 12 сум бародаро. Ина бо 20 сум дорем. Ина ё бо ғафстарам 20 сум. Давони. Ё 20 сум. Ё ши? Ё 30 сум, 6 ба 4. 6 ба 4, 6 метри яна? 30 сум. Хай мақсад о чанди дар кор шуй? Мебирем. И 4 да 4 я? О, и 4 ба 4. Чанд сум и? И 25 сум. 25 сум метр шай бародаро. И уголок чи? Уголок 7 сум. Метр шо? Чиле 7 сум. Ина бародаро. И сим чанди боша? Сим 12 сум, сим 4. 12 сум метр шай? Любой 12. Метр шай, а? Не кило. Кило шай 12 сум, ина любойташ. Любой хел иншаалло кило мекашам метияту бародаро. Любой намуд сим аст. И бело чанди боша? Бело 30 сомон. 30 сомон, а? 30 сумиш мега. Занг занед иншаалло любой хел бо савдо мекунад. Ина ё чи яка ҷон? Ина ми кално. Ё 8 ба 8, 2.5 6 сомон. 2.5 чанд? 8 ба 8? О, 8 ба 8. 6 сомон? 6 сомон. 6 сомон метр сомон. 8 ба 8. Эй рақамои телефон ту чанд анака? 900 900 28 28 37 37 36 36. Занг занед бародаро, бо савдо мешавад. Ай номи ҳами канали мо гап занед, любой хел иншаалло савдо мекунам. Ҳам тани яка? Бародарои патинкамнака, я? И чанда? 250. 250 сомон. Ё чандиян дуношу? Ё барои дарвоза гил медозӣ ва веран тария? 2020 дорам. 2020. 2020. Ё 2020 нав омада. 20 ма 18 мешавад. 18 20 ма 18 мега бо 22 сма ва 15 сма. 18 сма. Ё 18 ҳа? На доллар. Доллар 10 сма. Доллараш 10 сма. Ишам 10 сма. Ишам 10 сма. И чи? 25 см. Ё 25 см дига. Ё краскан чиян? Ё грунтовка. Грунтовка. Ё барои чиян? Ё барои тана девола. Тана деволи беруна? Ё чандиян? Ё 55 см. 55 см. Ҳамашам қайни майдош буд диган? Не, майдош арзун аст. Чандия майдош? Майдош 27 см. 27 см майдош. Шланг. И симо метр шу чанда? Сими антена. Сими антена. 2 сум метр. Шланг. Ина шлангорам ҳастанд. Чандиян ё? Метр чандия? Шланг 8 сум метр. Метр шланг 8 сомон бародаро. Бо арзун мешавад. Любой и чанда кай? Ин 20 така. 20 така бо арзун мешавад. Иш бо майдатара я? 20 15. 20 15 ха филан. Ё 15 я? И 20. Ё 20 така. И 20 така иш 15. Бо 25 дорем машааллоҳ. 25 ам дори я? Не, 25. Ина иш 25 бародар. Иш метр чанда? И 13. 13 сум. И сетка чандиян? Сетка 20 сум. Метраш я? 20 сум, 12 сум, 10 сум, 18 сум. 10 сум. 20 сум хеле я. На гофра. Гофра. Ё барои тана друна девола я? Барои свет. Аҳа, ё чандиян метр шу? 10 сум. Метр шу. Оригинал, российский 10 сум. Бо ҳаста ясмаш ҳам ҳаст. Ясмаш ҳам ҳаст. Ароба на ароба. Ароба кашо. И номро чандан? Номро чандан? 933 933 600 600 400 400. Занг мезанӣ? Занг мезанӣ, любой чиза маъқул тума бо савдо менамед яту бародаро. Ё чи? И 50 сум. Я донаш, я донаш 50 сум, 2.5 метр. И 3.5 да 2.5 гуфтӣ? Да 2.5 чанд сумай? 2.400 мега бародаро, бо савдо мешава айқа. И чандай? Ченям я? А ишам ченям мебудааст. Нархшам қа. И 4 да чандай? 2.5, 4 ба 2.5 ай бародаро. Иш нархш чандай? Нарх 2,5 ҳазор сомона. 2,5 ҳазор сомонаш мега бародаро. Дари хубай мега. И чораш ҳам 2,5 ё? Шам 2,5 мега, и 3 метра бародаро. И 3 метра чандай? 1900 сомонаш мега. Бо савдош мега. Ирам дарвозаи калона ё? Аллоҳ акбар. И заказ ё? Ира заказ кардем. Бародаро. Гап мезанем, бо савдо меша иншоалло. Ҳатман занг занед. Рақамҳои телефон ту чанд ака? 907 46 66 67 занг занед, бо савдо мешавад. Алматуро. Ё чанда кан ака алматуро? 16. 16 пира чанд сумай? Я донаш 48 сомон. Иши? Я донаш ирамир 14, иша 14 пира як. 14 дорам. Ё оригиналан мақсада? О, анам. Иш як донаш 43 сомон. 43 сомон. 6 метра ана ё? 6 метра. 5 5 80 85 ам қаяна. Ӯ симо кило чанда? Килош 8,5 сомон аст. Чанда канд? 36 ака. Ё барои тарияна чоло. Ами ина чоло да ангур мекунанд. Барои дарвозаран мезани ё? Дарвоза. Ё чандиян? Ай я 4-5 намуд дорим стенкои ғавс аст, стенкаи се шай, метри 85 сомон. 85 сомон. Ғавс якм сор шай. Инаи бо борикара я? Ӯ бо айтани тарак шай. И чанд сомон? Ана 5 уҷада ҳо на уҷада шола каги ҳастай 55 сомон. Фаҳмам. Ё 85 ам гуфти чанд? 85. Стенкаи се ами якм сортай российский. И турбо чи? И турбо чанда кан? И турба 25 ай. Турбаи 25. 25 дорем российский 8 10 грозӣ шай, метриш 25 сомон. Метриш 25 сомон. Бо дорем ака 16 сомон. 16 сомон. Бо дорем я намуд дига дорем бо 12 сомон. 12 сомон. Ҳар хела ё ака чанд намуд мешавад. И турбо чанда кан? И турба ай дорем ака турба 76. 76. Боз ҳами чанда худо? Я дона я метри 35 сомон. Я метри 35 сомон. Ана баъд ҳаста бу 45 сомон, шу ине я 45 сомон. Ине 45 сомон. Метр ша? Ё чанда кан? 8 8. И ҳаста метрш 65 сомон, ҳаста ина 45 сомон. Ё 45, ина ё фақат ҳами фарқ мена ки ё борикан, ёш ғавз бародар. И 7 ба 7 қапидаги, ина я 8. Ям 8 ба 8. И 45 маша, и 65 маша, баъд бо ина ҳаста 40 сомонаш, баъд бо ҳаста 33 сомонаш. Ё 40 сомон, бо 33 сомон дора. Бо 35 сомон. Ё чандиян? Ё 76 ҳаму 76 май гуфтагӣ. Ё чи? Ина ям ҳаму 8 ба 8 40 май гуфтагӣ. Ина 55 сомон, 10 ба 10 ё 10 ба 10 55 сомон. Ана и турба 110 ака. 110 турба. Ай и ҳаста метр 45 сомон, бо дорим аями И чанда гуфтӣ? И 45. 45 бо сад чанда? Бо 85 сомон. Бо 85 сомон аст. Бо турбаи 90 кака. 90. Сенкаи ғавс сай 58 сомон метр шай. 58 сомон метр ё бародаро. И турбо чи? Ё турбаи 50 ай дорем ака. 37 сомаша дорем. 37 сомаша дора бо иш. Ана и бо нисбати авош тарака и 30 сомон ай. Ина турбо чи? И турба 159 метр 59? Ҳо, 159. Метрш ай ҳами ҳаста стенкаи ғавсш метрш 115 сомон. Бо ай ғавс тараста 115 сомон. Ғавс. Ина метр 7 метрш 7 40 сомон, баъд бо ҳаста ами 33 сомон. И 40 сомон бо ҳаста 33 сомон? Бо ҳаста 60 сомон. Бо ҳаста 60 сомон бо ғавс. Стенкаи ғавс. Ана и 37 сомон аю турбаи 90 ки 58 сомон гуфтагӣ ман. Ё ҳамаш ҳамия. Ана ӯ 110 ишону дам кун, не стенкои ғавс. Ана ё ана? 110 сум метр 85 сум метр ай 45 маша уҷа ишонда турба 159 стенкаи ғавс чина ёна ка 115 сум гуфтум 115 сум ина 133 сума 95 чи 133 ай чизе 13 да и метраш 95 сумона метраш 95 турбаи 100 метраш 40 сум ин турбаи 100 метраш 40 сум баъд бо ҳаста 75 сумаш бози ҳаста 75 сумаш хуб бинем бародаро. Боз ин ака боруш кардан на як дона монда. О я у тафрух ҳам як дона шай. И чанда 75? И чанд гуфти? 75 сум шайне ки стенкаи се растки ғавфуш. Ай ҳамин як чи ака 5-6 намуд мешавад. Ҳамаш яне шун. Бародаро. Номро телефон ту чанд анака? 931 931 820706 820706. Занг занед бо савдо мешавад бародаро иншааллоҳ. Салом расидан фаромӯш накунед.